салом дӯстон, айни замон дар наздики чораҳаи Алфемо қарор дорем, назди меҳмонхонаи Фирдавсӣ. Аз ин тараф худи чораҳаи Алфемо, дар инҷо вазорати тандурустӣ, суди олӣ, дар инҷо бошад ҷои пештараи танка ва аз ин тараф таваллудхонаи рақами 2. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар ман ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст, бинои меҳмонхонаи Фирдавсӣ. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 24 ошуна иборат мебошад. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар 16 ошунаш ҷойгир аст. Ман ҳамин подъезд. Дар бино дӯстони азиз 3 та лифт мебошад. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ 4хонага мебошад бо масоҳати 110 метри квадратӣ дар 16 ошунаи бинои новостройка. Худи бино аз 24 ошуна иборат мебошад. Бино техпаспорт дорад, бо таъмири нав замонавӣ таъмин мебошад. Ҳамаи мебелу техникаш нав, бо сифат ва бениҳоят қимат мебошад. Дӯстони азиз, дар таъмир ва дар таъмини ҳамин хона соҳиби хона бениҳоят маблағи зиёд сарф кардагиянд. хонаи нав мебошад ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Чизере ки дар навор мебинед, ҳамаш меистад. дӯстони гиромӣ, нархаш бошад $160,000, боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. марҳамат дӯстони азиз, навормона шур мекунем. бениҳоят хонаи аҷиб аст. ҳатман то охира тамошо кунед, махфултон мешавад. марҳамат дӯстони азиз, аввал мефаҳмонем ки коридор, роҳрав, якум ҳоҷатхонаву ҳамом ва дуюм ҳоҷатхонаву ҳамом дӯстони азиз тёпли пол дорад. яъне коридор 2 та санузел тёпли пол дорад. дар инҷо худи ҳоҷатхонаву ҳамом, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ошхона треза дорад, дуюм ҳуҷра, сеюму чорум ҳуҷра ва кладовка. аз ҳоҷатхонаву ҳамом шурӯъ мекунем. ҳоҷатхонаву ҳамом системаи вентилятсия дорад. мошини ҷумашӯӣ ҳаст. ин бошад якум ҳуҷраи истиқоматӣ. ин бошад ошхона. хеле ки мебинед, хона бо таъмири бениҳоят зебо ва замонавӣ таъмин мебошад ва дар ошхона низ теғзона ҳаст. трезаи хона тарафи таваллудхонаи рақами 2 нигоҳ мекунад. ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ ва дар даруни дуюм ҳуҷра боз санузел аст. ин бошад меҳмонхона, яъне сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ва ин бошад охирон, яъне чорум ҳуҷра. дӯстони азиз, чорум ҳуҷра тамошобинони гиромӣ ҳам аз даруни меҳмонхона дар дорад ва метавонед ҳам аз даруни якум ҳуҷраи истиқоматӣ дар кунед. дӯстони азиз, ҳамин гуна имкониятам ҳаст. марҳамат, худи ҳуҷраи истиқоматӣ ва дар даруни ин ҳуҷра боз як теғзонаи дигар аст. трезаҳояш бошад тарафи роҳи калонро ва суди олиро нигоҳ мекунад. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. ва ин бошад кладовка. метавонед баъзо дар ин чизҳои лозимиятонро монед.
нархи хунаро боз такрор мекунем. $160,000 боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ёки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.